салом алейкум, бо шумо ҳастам хушинос Ширин Иброн ва саволҳои бениҳоят зиёд дар бораи хизмати ҳарбӣ кардан дар Русия ё гирифтани ҳамин ваини билети ҳарбӣ ё ки нафароне ки дар Тоҷикистон хизмат кардан билети ҳарбӣ доранд, аммо дар Русия нав дорои шаҳрвандии Русия шуданд. Саволҳо зиёд шуд. Ба саволҳои шумо ҳаминро гуфтаниам ки нафароне ки савол додед ки умуман хизмат дар Тоҷикистон накардаед ва хоҳиш доред ки дар Федератсияи Русия хизмати ҳарбӣ кунед. Агар шумо дар Русия зиндагонӣ доред, регистратсия доред, шумо ҳуқуқ доред ки ба военкоми ҷои ҳамон регистратсия муроҷиат кунед. Дар асоси контракт шуморо барои хизмат кардан яъне қабул мекунанд. Дар асоси контракт шумо муддати 1 сол хизмат мекунед, баъд 1 сол ба шумо военни билет медиҳанд. ва нафароне ки хизмат кардед дар Тоҷикистон военни билет доред, нав шаҳрванди Русия шудед, шумо бояд ки ба военкоми ҳамон ҷои зист муроҷиат кунед. ба шумо анам хел военни билет медиҳанд ва шуморо дар қайди доимӣ ҳамон военком мемонанд. ва нафароне ки савол додед ки агар масалан гирем хизмати ҳарбиро дар Русия кардем ва военни билет дорем ва давом додан имконият ҳаст. албатта нафароне ки 1 сол хизмат кардед военни билет гирифтед, шумо имконият доред ки бо ариза супоред дар ҳамон қисми ҳарбие ки мехоҳед кор кардан, хизмати худро давом додан. онҳо шуморо дар асоси контракт қабул мекунанд ва шумо ҳамин хел давом додан мегиред хизмати ҳарбиро, яъне кор ва фаъолият мекунед дар соҳаи ҳамин ҳарбӣ. ва саволҳо додед ки метавонем ки РВП супорем. албатта метавонед. ан ҳамин асос аст. хизмат кардан дар ҳамин қувваҳои мусаллаҳи Федератсияи Русия, доштани военни билет ҳамин асос аст. шумо имконият доред ки дар ҳамон УВМ яъне ФМС-и ҷои зист ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани РВП супоред. ҳатман ҳамон военни билете ки дар даст доред нусхаашро супоред ва РВП мегиред, баъди вай вид на жительство мегиред, баъди вай гражданство мегиред, яъне ки дар оянда шаҳрванди Русия мешавед. агар саволҳо бошад, марҳамат дар поёни видео нависед саволҳои худро, ман дар комментарияҳо ҳатман ҷавоб мегардонам. ва ҳаминро гуфтаниам ки агар хоҳед ки яъне ки пурратар бо оиди ҳамин хизмати ҳарбӣ огаҳ шавед, як видео дорам дар ҳамин каналам, метавонед ки он видеоро низ тамошо кунед. ва ғайри ин нафароне ки агар подписат кардагӣ бошед, марҳамат видеоро пурра тамошо кунед, ҳамаи саволҳои худда ҷавоб мегиред. нафароне ки хоҳед ки тамоми қонунҳое ки нав ба нав дар Русия ҷорӣ мешаванд огаҳ шавед, агар хоҳед марҳамат подписат кунед, нахоҳед ягон ҷои маҷбурӣ нест. барои шумо аст, ин маслиҳатҳои муфид аст, дар асоси қонунҳо аст, метавонед ки бинеду истифода баред. ва нафароне ки видеоро аз аввал то охир гӯш кардед, класс монед, лайк монед. ин класс мондан, лайк мондан барои ман не. вақте шумо класс лайк мемонед, видео паҳн мешавад ва дигарон мебинанд, дигар ҳамватанон мебинанд, онҳо низ муҳтоҷанд ба чунин маслиҳатҳо ва савобе мегиред. дар амони худованд бошед. бо шумо буд ҳуқуқшинос Ширин Ибронова.